Ассалому алайкум дӯстони азиз. Оид ба пешниҳоди махсуси ширкати Бахстрой Роҳсоз барои рушди ободии деҳа ё маҳаллаи шумо, ки мо гуфта будем дар навори пешина, дар зери видеои мо агар номи деҳа ё маҳаллаи худро нависед ва мо мебинем кадом номи деҳа ё маҳаллае ки зиёд навистагӣ бошад, яъне ӯ маҳалла, ӯ деҳа ба якдигариш ҳамин видеоро равон мекунад ва номи ҳамун деҳара дар якҷоягӣ зиёдтар менависем. Мо маркази ҳамин деҳа назди мактаб, масҷид ё назди бумгоҳи тиббии ҳамин деҳара рафта ба андозаи 20 квадрат ҷойро пурра барқарор карда, роҳи онҷоро мунфаш карда ройгон медиҳем. Барои ҳамин дар зери видео, дар зери ҳамин комментария номи деҳа ё маҳаллае ки новобаста кадом деҳа маҳаллаед нависен. Мо рафта 20 квадрат асфалти ройгон ба шумо рехта медиҳем.